تو 12 سال در زواد کار کردی. زنت چه کاره بود؟ زنم کار نمیکرد، аммо ӯ вақте ки ман мехостам ягон чи кушоям, ӯ ба ман кӯмак мекард. Пеш аз ин мо мехостем як-ду лоиҳа кушоем. ӯ дар кушоданаш ба ман кӯмак кард. یعنی درآمد عائلوی تو 300-400 دلار بود. همون وقت درآمد عائلویتون همین قدر بود. پس با چه سبب تو قرضدار شدی؟ همون وقتی که به نزد ما آمدی چقدر قرضدار بودی؟ вақте ки ман омадам устод, қарзам $40,000 буд. $40,000. $40,000 буд. تو چیکار кардی که اینقدر قرضدار شدی؟ ман вақте ки дар ҳамон завод кор мекардам, гумон мекардам ки тиҷорат осон аст. тиҷорат кори оддист. ҳеҷ гуна дониш лозим нест. барои он ки ман дар донишгоҳ хондам. охир ман диплом дорам устод ва ман магистр ҳастам. ман бакалавриат. барои ҳамин чун диплом дорам, тиҷоратро сар кардам. хулас бедониш устод. ман дар тиҷорат муфлис шудам. تو در کدام سمت تجارت مفلس شدی؟ ман бо паррандапарварӣ машғул шудам. ман мурғ ва бедонапарварӣ мекардам. و بعد قرضدار شدی $40,000. ها استاد. فهمیدم. ҳамон вақтҳо устод бовар кунед, ман ҳатто мехостам ки худамро бикушам. دوستان اگر درآمد عائلوی 300-400 دلار باشد پس این حقیقتا آسان نیست. با 300-400 دلار $40,000 رو دادن این بسیار وزین است. خب و بعد چی باعث شد و تو به مینی مستر کلاس رفتی؟ آخر قرضدار بودی. به مینی مستر کلاس چند پول سپردی؟ барои мини мастер-класс устод мо пул надоштем. аммо занам пул ҷамъ карда будааст. давоми 12 сол вақте ки ман дар завод кор мекардам, занам доим аз ман пул мегирифт. $10, $15, $20 ва ҷамъ мекардааст. ӯ орзу дошт ки мошини матиз бихарад. ҳамон вақт ҳамин мошин модда буд. бо ҳамин орзу ӯ пул ҷамъ кардааст. ва ӯ кам кам давоми 12 сол пул ҷамъ кардааст. $10, $15, ман он пулҳоро гирифтам. дили занатро ёфт. дилашро ёфтам. ва барои омӯзиш ту чанд пул пардохтӣ? ба фикрам ҳамон вақт $1,500 буд. дуруст? $3,000 барои омӯзиш, $500 барои ҷоизист ва хӯрока. ду кас $1,500. $3,000. ва ман тасаввур мекунам зани ту забони русиро намефаҳмад. ва сипас баъди курс ӯ ба ту чӣ гуфт? вақте ки мо аз курс рафтем, занам ба ман гуфт ки тамом дигар ҳеҷ чиз нест. ман гуфтам ки устод, мо танҳо фикр кардем ки вақте ба дарс меравем, шумо ҳама масъалаҳоро ҳал мекунед. $40,000 қарз баъди омӯзиш нест мешавад. мувофиқи фаҳмиши мо, ин қарз набояд ки мемонд. хулас мо бояд... ту дар толор мешинӣ ва қарзҳо аз байн мераванд. хайр, фаҳмиши мо ҳамин хел буд устод. хайр, мо фаҳмидем ки барои аз байн бурдани ана ҳамин қарз бисёр корҳоро бояд иҷро кард. ва занам гуфт ки моро дар инҷо фиреб кардам. рости гап устод, ҳамон вақт ман ҳам бо занам ҳамфикр будам. ин як ҳолати табиист. хайр, тасаввур кунед дӯстон, давоми 12 сол $10-12 пул ҷамъ кардааст. мехостааст ки мошин бихарад. ба дарс меояд ва бар зами ин забони русиро намефаҳмад. ман ҳамсаратро хуб мефаҳмам. баъд чӣ шуд? یعنی تو در مینی مستر کلاس 5 روزه بودی و اینچنین در کنسولتاسیا 1 ساعته در خمسانبلوغ بیرون از تاشکند. بعد تو مشورت 1 ساعته گرفتی و شما به خانه‌تان رفتی. بله، وقتی که خوش دوامی آموزش من یک دو بار با شما گفته بودم که برای ما فهمیدن مشکل است. آنگاه شما گفتید بچه‌ها تنها دیکتافونتون رو درگیرانید. دیکتافونتون رو درگیرانید و بعد تکرار به تکرار گوش کنید. چندین من به خانه رفتم استاد. من самимона содиқона ба шумо бовар кардам. ҳар саҳар устод чашмонамро мекушодам ва диктафонро дар мегирондам. овози сабтшудаи шуморо, бале, шумо омӯзонда будед ки маркетинг чист, чӣ тавр бояд фурӯхт, чӣ тавр бояд тиҷоратро ба роҳ монд. дар бораи ҳамааш давоми 1 ҳафта гап зада будед. охир мо ҳамаашро менавиштем. шумо то 8 соат дарс медодед ва мо менавиштем ва овозатонро сабт мекардем. ҳар рӯз ман онро гӯш мекардам устод. давоми 1 моҳ ман ҳамаашро гӯш кардам. ҳамаашро такрор ба такрор ва ман барои худ конспект мекардам. такрор ба такрор гӯш карда конспект мекардӣ. ба кор мерафтам, дар роҳ гӯш мекардам. вақти бозгашт низ ҳама рӯза гӯш мекардам. ва ҳамон вақт ман ферма доштам ку. бале, муфлис шудам. ва шумо доим мегуфтед ки бо маркетинг ва фурӯш машғул шавед ва мо амалӣ намудани ана ҳаминро сар кардем. он чиро ки шумо гуфта будед, ҳар чӣ ки шумо гуфта будед мо амалӣ намуданро сар кардем. дар ана ҳамон моҳ устод мо ҳамаи қарзҳои доштаамонро баргардондед. $40,000 ҳамашро баргардондем устод. давоми 1 моҳ. آفرین دوستان، میبینید وقتی به سمینار و ترینینگ روی تکرار به تکرار گوش